салом бародарон, хуш омадед ба канали мо имрӯз як дар ин видеоролик дар бораи сеҳру ҷоду ба шумо маълумот медиҳем. Сеҳру ҷоду чист? Оё ҳақиқат дорад ё не? Ҷодугарон чӣ кор мекунанд? Нишонаҳо ва аломатҳои сеҳру ҷоду. Видеои мо чанд қисмро дар бар мегирад ва қисми аввал намудҳои сеҳрро дар бар мегирад ва дар канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. بسم الله الرحمن الرحيم. саволи якум. сеҳр чанд намуд мешавад? сеҳр 7 намуд мешавад ва аз ҳамдигар бо хусусиятҳояшон фарқ мекунанд. навъҳои сеҳр ва ҷоду. якум. сеҳри тафриқ, яъне сеҳри ҷудоӣ. дар ин сеҳр ҷодугар миёни ду зану шавҳар ё миёни падару писар ё миёни ду бародар, ду хоҳар ё миёни ду рафиқ ҷудоӣ меандозад. натиҷаи ин хел сеҳр ин аст ки байни ду нафар душманӣ ба вуҷуд меояд ва онҳо аз якдигар ҷудо мешаванд. дуюм навъи сеҳр, сеҳри рабт. ин сеҳр сабаб мешавад ки шахс дар барқарор кардани як робитаи мусбӣ бо дигарон нотавон мегардад, яъне шахс гирифтори сардмиҷозии иртиботӣ мешавад. ин хел ҳолатҳо аксаран ба зану шавҳар рух медиҳад. ҷодугар бо амалҳои шайтонии худ коре мекунад ки зану шавҳар натавонанд ба ҳамдигар ҳамбистар шаванд. сеюм навъи сеҳр, сеҳри тахил. ин сеҳр дар қувваи зеҳнии инсон дахлу тасарруфи шадид дорад ва ба монанде аст ки чизҳои маъидаро калон ва калонро маъида мебинад ва хотираш паришон мегардад. чаҳорум навъи сеҳр, сеҳри ҷунун. ин навъ сеҳр ҳамоне аст ки ҷинни хабис дар зеҳни кас ҷойгир мешавад ва сабаби фаромӯшхотирии инсон мегардад. панҷум навъи сеҳр, сеҳри хумул аст. дар ин сеҳр ҷодугар ҷинниро ба хидмати худ гирифта ва ба ӯ дастури зарба задан ба шахси мавриди назарро медиҳад. шахси ҷодушуда дучори камҳарфзанӣ мегардад ва танҳонишиниро ба худ ихтиёр мекунад. шашум навъи сеҳр, сеҳри хавотиф аст. дар ин навъи сеҳр ҷодугар ҷинни хидматгори худро ба сӯи шахси мавриди назар мефиристад, то ӯро дар ҳангоми хобу бедорӣ озор бидиҳад. ба шакли як рӯи даҳшатнок ба хоби шахси ҷодушуда метарояд ва дар бедориаш садоҳои аҷибу ғарибро мешунавад. ҳафтум навъи сеҳр, сеҳри мараз мебошад. дар ин навъ сеҳр ҷодугар ҳисси биноӣ, шунавоӣ, дасту пои шахси мавриди назар бударо ҳадаф қарор медиҳад. шояд шахси мавриди ҳадаф буда кар, кур ё шал шавад. ягона роҳи ташхиси ин беморӣ дар он аст ки ӯро бояд дуо бихонад ва ҳангоми қироати қуръон шахси мавриди назар буда, яъне шахси ҷодушуда, агар дарди сар башро ҳис кунад ё табу ларзаворо фаро бигирад ё чашмонаш дигар бишавад, пас маълум мешавад ки ӯро ҷодугарӣ кардаанд. иншоаллоҳ